маҳаллаи Турдиеви ноҳияи Рудакӣ. дар пай борони пуршиддат ва омадани сел манзили ин хонавода чапа шудааст. ин зан ҳамроҳи 4 кӯдакаш шаби пурташвише доштааст. Саати диним биромадам, кам омада истабад. Бахай гуфтам ҳар дафъаина бори камтар гуфта кардам. Дуромадам. Саат 3 буд, дар дрын зад. Ба биромадам иқа смеблока гудаком кати чӣ кардам ки зурм нарасид, зад дуромад рафт ҳамаш. Баъд оҳиста ҳамҷом чапа шуд. манзили пешинаи ин зан дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. бинобар ин аз бонк қарз гирифта дар гӯшаи дигари ҳавлияш хона бунёд кардааст. сел на манзили садамавӣ хонаи навбунёдашро ки таъмираш ба охир нарасидааст, тахриб намудааст. обулой ба ҳавлии дигар сокинони ин маҳалла низ ворид шуда, онҳо аз субҳ боз дар талоши тоза кардани манзилҳояшон ҳастанд. сел ба ҳамин хонаи мора мақсад зарар шарасон ки мақсад ҳамин хона 4-5 хона дири хона полни ов дуромад. бо подвал полни мақсад при овай борам ҷамъаш маълумай ки мақсад чӣ шидаги нест, ҳамаш маълумай. қадима мумкин болоай полни овайо. ин кӯдакон дар баробари занону мардон ва баъзе пиронсолони маҳалла ба тоза кардани харобкориҳои селу борон шитофтаанд. наздик ба онҳо мошинҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода низ ба назар мерасанд. ба иттилои намояндагони ин ниҳод, танҳо дар ин маҳалла 24 манзил зарар дидааст. аз 24 манзили истиқоматие ки дар ҷа зарар дидам пирра дидан кардан, зарари ҷиддӣ нест мутаассифона. ба заминҳои назди ҳавлигӣ инчунин баъзан иншоотҳои ёрасон обулои қадр омадааст. аз тарафи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси супориши роҳбарияти кумита гурӯҳи кори айни замон дар ноҳия таъсис дода шудааст. бо тамоми техникаву механизмҳои инженерӣ ки дар ин ҷа бояд кор фаъолият кунанд, аллакай кор фаъолият рафта истодааст. селпартое ки дар поён аст, шумо албатта ба фикрам дидед, ҳамин селпарто ғунҷоиши он боришот бинобар сабаби зиёд будан бардошт накардааст, об ба иҷод омадааст. якум дуюмиш ин ки селпарто агар баъзе мумкин ки одамоам бигӯянд ки селпарто тоза нашудааст, якним моҳ пеш ҳамин селпарто бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Рудакӣ ба прагӣ тоза карда шуда буд. имконият дошт ки мисол тоза кунад. мутаассифона аз баландиҳо хаст хушоки дигар чизҳоро оварда маҷрои обро маҳкам кардааст. бархе сокинон чизи дигар мегӯянд. канал маҳкам шуда, канала кофтаган ҳамҷа мост дошт, моста тоза кардаги нестан хишрӯ ё мақсад ё тоза мекунем баландтарш мекунем, мақсади зарарша намерасона ба халқа. ин ҳамин қашчия канал кофтагӣ бо тоза буд, ҳам мосто дата моста мақсад даҷата да булой мосто кофтагӣ набуд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода қаблан аз боридани боронҳои пуршиддату омадани сел сокинонро ҳушдор дода буд. дар ин ниҳод гуфтанд дар баъзе шаҳру навоҳии дигар низ аз селу борон ба сокинон зиён расидааст, вале дақиқан нагуфтанд ки дар куҷо. ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулода зиёни расидаро дар фурсатҳои наздик маълум хоҳанд кард. сокинони Тоҷикистон дар гузашта борҳо аз хисороти селу боронҳои пуршиддат ва камтаваҷҷӯҳии мақомот шикоят карда буданд. тоҷикистон як кишвари осебпазир дар баробари фалокатҳои табиӣ аст ва солона аз онҳо миллионҳо доллар зиён мебинад.